Ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри навбатии барномаи иттилоотии хабарро аз студияи марказии телевизиони варзиш мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Парвина Ашурзода. Чун анъана қабл аз оғози бозиҳои ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё нишасти матбуотӣ пеш аз бозӣ бо иштироки дастаҳои шомили гурӯҳи F Насафи Узбекистон, Олой Қирғизистон, Алтин Асир Туркманистон ва Хуҷанди Тоҷикистон баргузор шуд. Тафсилоти бештар дар сюжаи Фаррух Нозимжода. дар толори маҷлисгоҳи варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе нишасти матбуотӣ бо иштироки сармураббиён ва бозингарони дастаҳои шомили гурӯҳи F марҳилаи гурӯҳии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё ки ба ин гурӯҳ Насафи Узбекистон, Олои Қирғизистон, Алтин Асири Туркманистон ва Хуҷанди Тоҷикистон шомилан нишасти матбуотӣ баргузор гардид. Аввалин шуда ба саволҳои намояндагони васоити ахбори омма сармураббии Рӯзиқул Бердиев ва капитан Умар Эшмуродов аз дастаи Насафи Узбекистон посух гуфтанд. Рӯзиқул Бердиев сармураббии тими Насаф иброз дошт ки онҳо бо омодагии ҳамаҷониба ба ин рақобат омаданд ва умед доранд ки рақобатҳоро дар марҳилаи плей-офф идома медиҳанд. ёдовар мешавем ки дар гурӯҳи F аз дастаи Насафи Узбекистон яке аз муддаиёни асосӣ барои роҳ ёфтан ба марҳилаи плей-офф ба ҳисоб меравад. бошгоҳи Олой Қирғизистон ки роҳбариашро мутахассиси шинохтаи тоҷик Номонҷон Юсупов бар зимма дорад, дар нишасти хабарӣ иброз дошт ки ҳайати дастаро пурра бозингарони нав ташкил намуданд ва барои ин мусобиқа дар кишвари Туркия машқҳои дастаҷамъонаи тамринию таълимӣ гузаронидаанд. Ба гуфти Номонҷон Юсупов ки қаблан ҳамчун сармураббии Хуҷанд фаъолият намудааст, онҳо медонанд ки кадом даста бо кадом усул бозӣ мекунад ва дар муқобили ҳар даста нақшаҳои худро доранд. ёдовар мешавем ки дар даври аввали рақобатҳои ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё дастаи Олои Қирғизистон бо тими Насафи Узбекистон вохӯрӣ анҷом медиҳад. қаҳрамони Афкаратаи Туркманистон ва иштирокчии бозии ниҳоии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё дар соли 2018 дастаи Алтин Асир ки роҳбариашро Язгули Хоҷагелдиев бар зимма дорад, дар рафти нишасти матбуотӣ дар бораи рақибони худ ва омодагии тимаш чунин гуфт: мо рақибонро худ омӯхтаем ва умед дорем ки бароямон дар баробари онҳо рақобат кардан мушкил нахоҳад шуд. дастаи мо дар ин варзишгоҳ қаблан чанд маротиба дар ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё бозӣ кардааст ва бо боду ҳавои форами Душанбешаҳр ошност. ёдовар мешавем ки қаблан дастаи Алтин Асир дар мусобиқаи мазкур бо дастаи Истиқлоли Тоҷикистон дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ се вохӯрӣ гузаронидааст. рақиби аввалини дастаи Хуҷанди Тоҷикистон дар марҳилаи гурӯҳӣ маҳз ин тим ба ҳисоб меравад. аз дастаи Хуҷанди Тоҷикистон дар нишасти матбуотӣ сармураббии тим Рустам Хоҷаев ва бозингари ин даста Максим Грег иштирок намуд. Рустам Хоҷаев имсол як ҳайати мукаммалро гирд овардааст ва бовар дорад ки шогирдонаш аз рақибон бартарӣ доранд ва метавонанд дар муқобили дилхоҳ рақиб арзанда ҳунарнамоӣ намоянд. ба ихбори сармураббӣ чун онҳо дар хонаи худ ва дар назди мухлисонашон бозӣ мекунанд, ин ба онҳо қувваи изофӣ медиҳад. Да, конечно, родные стены помогают. Я думаю, это огромная помощь для нас, поддержка болельщиков. Поэтому вот вы задали этот вопрос. Я хочу воспользоваться этим случаем и пригласить наших болельщиков прийти на матч и поддержать команду. Мне кажется, это, как вы сказали, 12-й игрок, и это большая сила. дар марҳилаи гурӯҳии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё дар минтақаи марказӣ дар гурӯҳи F санаи 14 май дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии Тоҷикистон аввалин шуда дастаҳои Насафи Узбекистон ва Олои Қирғизистон андари майдони рақобат мегарданд. ин бозӣ соати 17 ба вақти Душанбе оғоз мешавад. дар рақобати дигари ин гурӯҳ Хуҷанди Тоҷикистон бо Алтин Асири Туркманистон нерӯ меозмояд. ин рақобат низ санаи 14 май соати 21 ба вақти Душанбе шурӯъ мегардад. мухлисон ва ҳаводорони футбол метавонанд ин рақобатҳоро тариқи телевизиони варзиш ва футбол ба таври мустақим пайгирӣ намоянд. имрӯз бозиҳои даври гурӯҳии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё дар минтақаи марказӣ шурӯъ мешаванд. дастаи Равшан дар гурӯҳи И ва Хуҷанд дар гурӯҳи F вохӯрии якуми худро доир мекунанд. гузориш аз ҷараёни тамринҳои охири дастаҳо. дастаи Олой Қирғизистон тамринҳои худро пеш аз бозии даври аввали марҳилаи гурӯҳии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё дар гурӯҳи F баргузор намуд. ин дастаи шаҳри Ош вохӯрии якуми худро 14 май бо тими Насафи Узбекистон баргузор мекунад.
сармураббии бошгоҳи Олой мутахассиси тоҷик Нӯмонҷон Юсупов зикр намуд, ки рақибонашон дастаҳои пурқувватанд. Иҷрои вазифаҳое, ки дар назди онҳо гузошта шудааст, каме душвортар аст, вале мекӯшанд то хуб бозӣ кунанд. Ёдовар мешавем, ки Олой барандаи ҷоми Қирғизистон мебошад. ҳамчунин дар ин рӯз дастаҳои Алтин Асири Туркманистон ва Хуҷанди Тоҷикистон, ки шомили гурӯҳи F мебошанд, бо ҳам рақобат мекунанд. Бошгоҳи Алтин Асир ҳам омодагиҳои худро дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе роҳандозӣ кард. Алтин Асир қаҳрамони феълии Туркманистон буда барандаи ҷоми кишвар ҳам мебошад. Дастаро Язгулии Хоҷагелдиев роҳбарӣ мекунад. ҳамзамон бошгоҳи Хуҷанди Тоҷикистон охирин тамринҳои худро барои бозӣ бо тими Алтин Асири Туркманистон, ки имрӯз яъне 14 май соати 21:05 дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе доир мегардад, роҳандозӣ намуд. Хуҷанд дархости ҳайати бозигаронро барои вохӯрии интизор эълон намуд. дар дархост 21 футболбоз шомил шудааст, аз ҷумла 4 легионер: дарвозабон Алексей Матросов, Самандар Очилов, Максим Грек ва Артем Сердюк. Рустам Хоҷаев дастаҷам 3 дарвозабон, 7 ҳимоятгар, 7 ним ҳимоятгар ва 4 ҳамлагарро барои бозӣ бо дастаи туркманӣ интихоб кардааст. ёдовар мешавем, ки ғолибони гурӯҳҳои минтақаи марказии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё 2021 дар марҳилаи ниҳоии минтақавӣ, ки аз 2 бозӣ иборат аст, рӯзҳои 11 ва 25 август бо ҳам нерӯозмоӣ менамоянд. Финали мусобиқот бошад 26 ноябр дар назар аст. ҷараёни бозиҳои гурӯҳи F-ро телевизионҳои варзиш ва футбол мустақиман пешкаши ҳаводорон мегардонанд. дастаи Равшани Тоҷикистон имрӯз бозии аввалини худро дар мусобиқаи ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё муқобили бошгоҳи аҳали Туркманистон доир мекунад. Қабл аз бозиҳои даври аввали гурӯҳӣ бо иштироки сармураббии Равшан нишасти матбуотӣ сурат гирифт. Дидори мазкур ба таври мустақим тавассути шабакаҳои варзиш ва футбол манзури мухлисон карда мешавад. дар толори конферансияи варзишгоҳи дордои Динамои шаҳри Бишкек нишасти матбуотӣ бо иштироки сармураббии дастаи Равшани Тоҷикистон Ғайраталӣ Мираҳмадов ва футболбози даста Бенҷамин Асамоа баргузор шуд. ёдовар мешавем, ки бозии дастаҳои Равшани Тоҷикистон ва аҳали Туркманистон дар доираи рақобатҳои даври аввали ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё имрӯз соати 19 ба вақти Душанбе сурат мегирад. сараввал сармураббии дастаи Равшан Ғайраталӣ Мираҳмадов ба саволҳо ҷавоб гуфта изҳор кард, ки Равшан барои вохӯрӣ бо дастаи аҳал тайёрии хуб дидааст ва онҳо танҳо барои ғалаба ба шаҳри Бишкек сафар карданд. ҳамчунин дар нишаст таъкид рафт, ки дар гурӯҳи мо чемпиони Қирғизистон ва ҷоизадори чемпионати Туркманистон ҳузур доранд ва кадом даста дар гурӯҳ беҳтар аст пешгӯӣ кардан имкон надорад. беҳтаринро танҳо бозиҳо нишон дода метавонад. новобаста аз он, ки дастаи мо баъди чанд соли майдондорӣ дар Лигаи якуми Тоҷикистон инак ба Лигаи олӣ баромада бошад, ҳам ғолибият дар ҷоми Тоҷикистон роҳи моро ба ин мусобиқоти қитъавӣ ҳамвор кард. аксарияти футболбозони мо маҳорату малакаи хуби бозӣ дар ин мусобиқотро дорад ва мо боварӣ дорем, ки ба натиҷаи дилхоҳ ноил хоҳем шуд. Бенҷамин Асамоа моҳи сеюм аст, ки дар ҳайати дастаи Равшан бозӣ мекунад. аз муносибати байни ҳамдигарӣ ва дастаи Равшан қаноатманд аст. рӯҳияи бозигарон болида аст ва мо танҳо бо мақсади ғалаба ба майдон хоҳем баромад, иброз доштааст Бенҷамин. ёдрас мешавем, ки имрӯз дар варзишгоҳи дордои Динамои Қирғизистон Равшани Тоҷикистон дар аввалин бозии гурӯҳии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё дар гурӯҳи И бо аҳали Туркманистон қувва меозмояд. дар ин шабу рӯзҳо таваҷҷӯҳи мухлисони футбол на танҳо ба шаҳри Душанбе, балки ба пойтахти Қирғизистон шаҳри Бишкек низ равона мегардад, зеро он ҷо дастаи дигари кишвари мо Равшан низ муаррифгари футболи меҳан дар минтақа маҳсуб меёбад. Равшан дар варзишгоҳи Абдиш Атаи шаҳри Бишкек тамринҳои охирини худро роҳандозӣ намуд.
дастаи равшани тоҷикистон аввалин тамринҳои худро дар варзишгоҳи абди шатаи шаҳри бишкеки ҷумҳурии қирғизистон барои иштирок дар марҳилаи гурӯҳии ҷоми конфедератсияи футболи осиё баргузор намуд. ёдовар мешавем ки дастаи равшани тоҷикистон санаи 14 май аввалин бозии худро дар ҷоми конфедератсияи футболи осиё 2021 дар гурӯҳи И бо дастаи аҳали ҷумҳурии Туркманистон баргузор менамояд. дар тамрини дастаҷамонаи равшан футболбозон аз рӯи реҷаи муайян тамринҳои худро доир намуданд. ёдовар мешавем ки дастаи равшани тоҷикистон солҳои қаблӣ низ ду маротиба дар ин мусобиқаи даставӣ аз ҷиҳати сатҳу сифат дуюмин дараҷа дар қора иштирок намудааст. ба иттилои сармураббии тим Ғайраталӣ Мираҳмадов, қисми зиёди футболбозоне ки бар ин мусобиқот сафарбар гардиданд таҷрибаи бозӣ бо дастаҳои осиёи миёнаро доранд ва ин даста танҳо барои ғалаба майдондорӣ мекунад. бозии дастаҳои равшани тоҷикистон ва аҳли Туркманистон рӯзи 14 май соати 19 ба вақти душанбе оғоз мегардад. дирӯз мо ба шаҳри бишкек омадем, моро нас қабул кардан. имрӯз тамрин якумро дар майдони абдушатаи қирғизистон гузаронидем ва ҳама кӯшиши ғайрати мо ки як сарҷам шавем, як бозии хуб тамошо кунанд мардум, чунки мардуми тоҷик ҳама интизори ғалабаҳои равшани тоҷикистон аст, чунки ин бозиҳои ҷоми АФК меша. барои мо як тайёрии нағзам дидем. ёдовар мешавем ки дар зергурӯҳи мазкур се даста аз қабили равшани тоҷикистон, аҳли Туркманистон ва дордои қирғизистон шомиланд. аз ин гурӯҳ танҳо як тим метавонад рақобатҳоро дар марҳилаи плей-офф идома диҳад. аз ин рӯ шогирдони Ғайраталӣ Мираҳмадовро зарур аст ки дар ин бозӣ барои 3 имтиёз бозӣ кунанд.